افغان جوان برنامه‌های اطلاعاتی و تطبیق سیاست خارجی بین‌المللی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان استحصال محصولات استقلالات دولتی جمهوری تاجیکستان اطراز صلح وطن در جمهوری تاجیکستان در عرصه بین‌المللی در همه دور و زمان نیروی پیشبرنده جامعه و شمال ذره خاک پاک وطن عزیزمان بسیار عزیز و مقدس است. السلام علیکم بینندگان گرامی، نشریات برنامه اطلاعاتی اخبار از تلویزیون تاجیکستان مستقیما منظورتان می‌نماید. در استودیو نرگس شریف‌زاده. امروز سفر کاری اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Соғд оғоз гардид ки бо мақсади шиносоӣ аз вазъи зиндагии мардум, рафти корҳои ободониву созандагӣ, ифтитоҳи иншооти таъиноти гуногун, боздид аз фаъолияти хоҷагиҳои деҳқонӣ ва суҳбату мулоқот бо сокинон анҷом дода мешавад. Президент мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ нахуст ба ноҳияи Айнӣ ташриф оварданд. гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Афидини Карим. 14 апрел асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ аз вазъи зиндагии мардум, рафти корҳои ободонию созандагӣ, ифтитоҳи иншооти таъиноти гуногун, боздид аз фаъолияти хоҷагиҳои деҳқонӣ ва суҳбату мулоқот бо сокинон ба вилояти Соғд ташриф оварданд. сафари кории президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ноҳияи Айнӣ оғоз гардид. дар фурудгоҳи муваққатии мавзеи кончочи ноҳияи Айнӣ сарвари давлатро раиси вилояти Соғд Раҷаббой Аҳмадзода ва роҳбарону фаъолони вилоят самимона истиқбол гирифтанд. дар ин мавзеъ нахуст президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи маъдантозакунии ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Талко Голдро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. аснои шиносоӣ бо раванди коркарди ашёи хом ва дигар корҳои дар ин минтақаи саноатӣ анҷомёфта маълум гардид ки дар ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Талко Голд дар асоси лоиҳа ва нақшаи таҳризӣ гардида ғанисозии маъдан бо усули флотатсиякунонӣ дар як шабонарӯз 5000 тонна ва солона 1.5 миллион тоннаро ташкил медиҳад. дар ҳамин замина ҳаҷми истеҳсоли солонаи филозоти тилло 2.2 тонна ва сурма 21000 тоннаро дар бар мегирад. барои ба кор даровардани корхона аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи ширкати алюминии тоҷик ва ҷамъияти саҳомии Тибет Хуаю 136 миллион доллари амрикоӣ харҷ гардида истихроҷу ғанисозии маъдан бо истифода аз техника ва технологияи муосири ширкатҳои бонуфузи ҷаҳон сурат мегирад. аз ҷумла барои ба хока табдил додани маъдан бори аввал дар минтақа дар хати технологӣ дастгоҳу таҷҳизоти ширкати Метсои Финляндия васл карда шудааст, ки дар соҳаи пухкории Аврупо ва ҷаҳон ба таври васеъ истифода мешавад. техника ва механизми маъданборкунии ширкати Волваи Шветсия бошад, дар қисмати тарзи кушоди кон мавриди истифода қарор дорад. технологияи 14 коргоҳи ғанигардонии маъдан аз ширкатҳои бонуфузи ҷумҳурии мардумии Чин дастрас карда шудааст ва дар ин ҷо ашёи хом ба таври автоматик коркард мешавад. ба таъкиди мутахассисони соҳа истифодаи чунин дастгоҳу таҷҳизоти муосир
дар раванди истеҳсолот ба самаранокии кор ва сифати маҳсулот таъсири мусбат мерасонад. бо мавриди баҳравардорӣ қарор гирифтани корхонаи истеҳсоли консентрати тилло ва сурмаи ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Талкогол зиёда аз 1500 нафар бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин шуда барои татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии босуръати мамлакат аз роҳу усулҳои муосир ки бозори ҷаҳонӣ онро талаб мекунад истифода мебаранд. бештари кормандонро сокинони маҳаллӣ ташкил медиҳанд. дар ин корхона музди миёнаи меҳнат 10500 сомониро ташкил медиҳад. ёдовар мешавем ки то ин вақт дар корҳои сохтмонӣ ва васлгарии ин иншооти бузурги саноатӣ беш аз 2000 нафар бинокор ва кормандони муҳандисию техникӣ иштирок намуданд. дар давоми 4 сол тамоми иншоотҳои корхона пурра ба кор дода шуд. аз он ҷумла иншоотҳои экологӣ, иншоотҳои зеризаминӣ, иншоотҳои рӯи заминӣ ва иншоотҳои ёрирасон ибтидо гардид. раванди истеҳсолот дар корхона пурра ба таври автоматикӣ ба кор монда ҷамъоварии маъдан, майдакунии маъдан, ҷудо кардани маъдан, ғанӣ гардонии маъдан бо усули электронӣ назорат карда мешавад. мо фахр мекунем ки дар чунин корхонаи замонавӣ кору фаъолият мекунем. дар ин ҷо бо 3 вақт хӯроки гарм, бо сару либоси махсус ва инчунин бо ҷои хоби замонавӣ таъмин гаштем. имрӯз калонтарин корхонаи маъдантозакунӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода дода шуд ки мо мутахассисони ҷавон бо ҷои кор таъмин шудем. иқтидори лоиҳаи корхона маъданмайдакунӣ, ширкати Метзои Финландия, механизмҳои маъданборкунӣ Волвои Шветсия, механизмҳои борбардории нуклеон, нақлиётҳои боркашонии тонил ва таҷҳизотҳо барои ғанигардонии маъдан аз ширкатҳои бонуфузи чин истифода мешаванд. таъкид гардид ки дар ин корхона истихроҷи маъдан тариқи коркарди зеризаминӣ ва тарзи кушод сурат мегирад. то имрӯз барои истихроҷи тилло ва сурма зиёда аз 25000 метр нақд канда шудааст. дар қисмати тарзи кушоди кон бошад корҳои қабаткушоӣ идома дорад. ҳаҷми корҳои қабаткушоӣ 218554 метри мураббаъ ва пармагарӣ бошад бештар аз 10000 метр иҷро карда шудааст. аз қисмати тарзи кушоди кон дар як шабонарӯз зиёда аз 2000 тонна маъдан истихроҷ ва бо воситаи техникаю механизми зарурӣ ба коргоҳҳои ғанисозӣ интиқол дода мешавад. барои таъмини саривақтии фабрикаи бойгардонии маъдан бо ашёи хом зиёда аз 25 километр нақдҳои лозимии зеризаминӣ ҳафорӣ шудаанд. дар як шабонарӯз аз нақдҳои зеризаминӣ 3000 тонна маъдан ба коргоҳи ғанигардонӣ интиқол дода мешавад. инфрасохтори мазкур аз нақдҳои асосӣ, нақдҳои ёрирасон иборат мебошанд ва барои коркард пурра омода мебошанд. ҳамзамон дар маҳалли сохтмон бо дарозии қариб 5 километр канали обгузар бунёд карда шудааст. тариқи ин канал оби шохобҳои минтақаи кончоч аз мавзеи корхона сайёҳӣ иҷро карда шудааст.